ҳамлагари дастаи испании барселона ва мунтахаби футболи аргентина Лионел Месси бори шашум ба гирифтани тӯби тилоӣ ҷоизаи солонаи маҷаллаи Франс футбол сазовор дониста шуд. نه شش، من حتی گمان نداشتم که حتی یک دفعه به این جایزه سزاوار دانسته خواهم شد. خیلی خوشحالم که یگانه شخصی هستم که 6 توبی طلایی در اختیار دارد. این اعتراف زحمت هم است. имсол дар марҳилаи ниҳоӣ Месси бо ҳамлагари дастаи Ювентуси Италия Кристиано Роналдо ва муҳофизагари дастаи англисии Ливерпул Вирчил ван Дейк рақобат дошт. зимнан Роналдо 5 дафъа ба гирифтани ҷоизаи тӯби тилоӣ сазовор шудааст. соли гузашта Месси 32 сола дар 58 қувваозмоии дастаи Барселона ва мунтахаби Аргентина ба дарвозаи ҳарифон 54 тӯб зада кафши тиллоии ҷоизаи беҳтарин нишонраси қаҳрамониҳои Аврупоро ба даст овард. 27 ноябр Месси 702 маротиба дар ҳайати дастаи Барселона ҳунарнамоӣ кард. дар давоми 15 соли ҳунарнамоиаш дар дастаи Барселона Месси 613 дафъа тӯбро ба ҳадаф расонидааст. маҷаллаи Франс футбол ҷоизаи солонаи тӯби тиллоиро аз соли 1956 бар пояи овоздиҳии хабарнигорони варзишӣ тақдим мекунад.